Салом алейкум, бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навор имрӯзаи мо ҳашт намуд мошини фурӯшие мебошад, ки иншоаллоҳ ба шумо маъқул мешавад, бародаро. Бародаро, касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки дар канали мо обуна шудан, дар видеоҳои мо лайк монданро фаромӯш насозад. Бародаро, агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед, дар ин рақамҳо танҳо дар Ватсап ё ин ки имо равон карда метавонед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Як бор дига, бародаро, лайкҳои бепула хабар мегирем. Якум мошини фурӯши мо Nissan Maxima мебошад, ки соли бароришаш 2001, объём мотор 3, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Дар инҷо соҳиб мошин аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳамаш тайёрай, фақат мешини, мошина ҳай мекунӣ, тамом. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 30 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 204 ҳазор рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 888 84 44 24. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Дуюм мошини фурӯши мо Mercedes-Benz S-Class мебошад, ки соли бароришаш 1997, объём мотор 3,2, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Дар инҷо соҳиби мошин аст. Мошини фурӯшӣ, мошини ягон камбудӣ надорад, мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. Биен, тамошо кунед, боз савдо мешавад ё ки алиш. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 45 ҳазор сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 306 ҳазор рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 918 81 23 32. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Сеюм мошини фурӯши мо Kia Sportage мебошад, ки соли бароришаш 2001, объём мотор 2, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механика. Дар инҷо соҳиби мошин аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, перекаткаш кор мекунад, рама дорад, барои боркашҳои салони кушод дорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 31 ҳазор сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 211 ҳазор рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 918 12 40 60. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Чорум мошини фурӯши мо Mercedes-Benz V124 мебошад, ки соли бароришаш 1993, объём мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Дар ҳамҷо соҳиби мошин аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад, яксола ҳуҷҷат дорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 20 ҳазор сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 136 ҳазор рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 907 90 12 11. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Панҷум мошини фурӯши мо ВАЗ 21099 мебошад, ки соли бароришаш 2003, объём мотори 1.5, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Дар инҷо соҳиби мошин аст. Мотор инжектор, документош тамом шидагиай, дута трезаи пеш электропакет, салон ҳамаш созай, срочно сум дар кор. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 15 500 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 105 ҳазор рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 902 08 03 99. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Шашум мошини фурӯши мо ВАЗ 2107 мебошад, ки соли бароришаш 2003, объём мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. Дар инҷо соҳиби мошин аст. Мошин дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад. Мошин бекамбудиҳои на панавай, ягон ҷои задагӣ, пусидагӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар Исфара. Нархи мошин 17 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 115 ҳазор рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 988 45 52 47. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Ҳафтум мошини фурӯши мо Mercedes-Benz E-классе бошад, ки соли бароришаш 2000, объём мотор 2.7, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш автомат. Дар инҷо соҳиби мошин аст. Мошин дар состоянии вагон қарор дорад. Мошин на панава, ягон ҷои харошидагӣ, задагӣ, пусидагӣ варид надорад. Мошин қарор дорад ин мошин дар Хуҷанд. Нархи мошин 68 ҳазор сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 462 ҳазор рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 927 82 88 99. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Ҳаштум мошини фурӯши мо Дэу Матиз мебошад, ки соли бароришаш 1999, объёми мотор 1,3, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. Дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, конкретный харидор занг занад. Илтимос, беҳуда занг назанед, савдо дар пеши мошин қарор дорад. Ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 25 000 сомонӣ, ба рубли ҳозира гардонем, 170 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 914 03 14. Маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.